тамошобинони азиз, ҳайвонот боигарии табии кишвари мо ба ҳисоб рафта, ҳамеша дар зери назорату муҳофизат қарор доранд. ҳамчун як гурӯҳ хеле зебои ҷонварон диққати ҳазорон дӯстдорони табиатро ба худ ҷалб мекунад. яке аз чунин ҷонварон ҷайра ба ҳисоб рафта, намунаи он дар шуъбаи табиати осторахонаи миллӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст. ҷайра ба қадру хояндаҳо дохил шуда, дарозии баданаш 38-90 сантиметр, вазнаш 12 то 15 килограмм мешавад. пушт ва павлҳои бадани ҷайраро сихҳои зиёд ташкил дода, дарозии онҳо ба 70 сантиметр баробар аст. дар зери ин сихҳо боз сихҳои хурде ҳастанд, ки дарозии онҳо 30 сантиметр мебошад. сихҳояш бисёр мустаҳкам буда, барои даррандагон ва одамон хавфнок аст. ҳангоми роҳ рафтан сихҳои ҷайра овози махсус бароварда огоҳ месозад, ки омада истодааст. рӯзона дидани ҷайра мушкил аст, зеро зиндагӣ шабона дорад. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мехоҳед ки оди ҷайра ва дигар ҷонварони кишвар маълумоти бештаре дошта бошед, пас марҳабо ба осторахонаи миллӣ.